имрӯз дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ барои шиносон намудани хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе бо имконот ва заминаи моддиву таълимии донишгоҳ рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. иттилоъ дода шуд, ки дар ин донишгоҳ 2500 нафар хонандагон аз 50 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсею гимназияҳои 4 ноҳияи шаҳри Душанбе бо намоиши дастовардҳои донишгоҳ, омӯзгорон ва донишҷӯён шинос шуданд. Ба давталабон оид ба фаъолияти донишгоҳ ва факултетҳо варақаҳои маълумотию тарғиботӣ пешкаш карда шуданд. зимни муаррифии имконоту дастовардҳои муассисаи таълимӣ иброз гардид, ки донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон яке аз муассисаҳои бонуфузи таълимии ҷумҳурӣ дар самти омодасозии мутахассисони соҳаи омӯзгорӣ ба шумор рафта, барои баланд бардоштани дараҷаи касбияти омӯзгорон, хоса омӯзгорони ҷавон, тақвияти зарфияти илмии муассиса, такмили барномаҳои таълимӣ, тарғибу ташвиқи идеяҳои ваҳдати миллӣ ва дастовардҳои истиқлоли давлатӣ байни донишҷӯён иқдоми мушаххас амалӣ менамояд. имрӯз дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ рӯзи дарҳои кушод барои тамоми хонандагон ва довталабони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ эълон карда шудааст ва бояд зикр намуд, ки донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон нахуст мактаби олии кишвар ба ҳисоб меравад, ки аз соли 1931 ин ҷониб фаъолият намуда истодааст. донишгоҳ дорои 11 бинои таълимӣ, 6 хобгоҳ барои донишҷӯён буда. айни ҳол дар донишгоҳ зиёда аз 16500 донишҷӯён дар 3 шакли таҳсил рӯзона, ғоибона ва таҳсилоти фосилавӣ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. бояд гуфт, ки тамоми имкониятҳо имрӯз барои донишҷӯёни мо муҳайё карда шудааст. аз ҷумла дар донишгоҳ 31 лабораторияҳои таълимӣ, илмӣ ва методӣ амалӣ мекунанд, ки ҳам донишҷӯён, ҳам омӯзгорон ҳар рӯза аз ин лабораторияҳо самаранок истифода мекунанд. бояд гуфт, ки донишҷӯёни донишгоҳи мо ҳамасола дар тамоми олимпиадаҳо ва озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда соҳиби ҷойҳои намоён мегарданд. аз ҷумла дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман ва аз ҷумлаи ин озмунҳо фаъолона иштирок мекунанд. дар донишгоҳи мо ба ғайр аз омода намудани мутахассисони соҳаи омӯзгорӣ, инчунин мутахассисони соҳаҳои дигар низ омода карда мешаванд. айни ҳол дар донишгоҳ забонҳои русӣ, англисӣ, фаронсавӣ, олмонӣ, кореягӣ ва хитоӣ ба донишҷӯён таълим дода мешавад ва бояд гуфт, ки донишгоҳи омӯзгорӣ на танҳо як муассисаи таълимӣ, балки як маҳзани илму маърифат аст, ки ҳамасола донишгоҳи моро зиёда аз 3500 донишҷӯён хатм намуда ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳо сафарбар карда мешавад. донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон қабули довталабонро барои соли таҳсили 2025-2026 дар 14 факултет, 63 кафедра бо 89 ихтисос эълон намудааст. донишгоҳ дорои хобгоҳи замонавӣ барои донишҷӯёну омӯзгорон, инчунин маркази омӯзиши забонҳои хориҷӣ, табу нашр, рушди касбият, ҳунарҳои мардумӣ, синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо технологияи замонавӣ, китобхонаи барҳаво, китобхонаи электронии пайваст бо интернети баландсуръат ва лабораторияҳо мебошад. ба муҳассилин зиёда аз 800 нафар мутахассисони соҳибтаҷриба, профессорон ва докторону номзадҳои илм таълим медиҳанд. иброҳим Назрузода, Маҳмадсаиди Камол, Душанбе, Ахбор.